агар дар рақсҳои мардонаи Аврупову Кавказ ҳаракати пойҳо мавқеи бештар дошта бошанд, дар рақсҳои мардонаи Исфара чун дар тамоми шарқ ҳаракати дастҳо, бадан, сару китфҳо аҳамияти афзалтар доранд. дар рақсҳои мардонаи ин маҳал дастҳо басо боқувват, серғайрат ва оташмиҷозанд. дар ин радиф пайкар нест чун яке аз воситаҳои асосии тасвиру образнокии рақс шинохта мешавад. рақсҳои мардона бештар бо ҳаракати қавӣ, чархзаниҳои босуръат ва таваққуфҳои ногаҳонӣ иҷро карда мешаванд. дар онҳо аксаран шуҷоату далерӣ, азми мусобиқа, ғурури мардӣ ва гоҳҳо ҳазлу шӯхиҳои латиф низ ба чашм мерасанд.